истиқлолият имкон фароҳам намуд ки баробари рушди дигар соҳаҳо дар самти бунёди биноҳои баландошонаи истиқоматии хуштарҳу замонавӣ қадамҳои устувор гузошта шаванд. Бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ айни замон дар хиёбони Садриддин Айнӣ бунёди биноҳои баландошонаи истиқоматӣ бо маром ҷараён доранд. ин иншооти баландошонаи истиқоматӣ бо ҷойгиршавии марказҳои савдову хизматрасонӣ дар ошонаҳои якум ва дуюм иборат аз 9 бино аз тарафи сохтмончиёну мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди партнёр сохта шуда истодааст. Айни замон дар иншооти мазкур корҳои бунёдӣ бо суръату сифати баланд идома доранд. ҳозир дар блоки Б ва В ва Г сохтмон рафта истааст. дар боқимондаи блокҳош корҳо рафта истодааст. дар иншооти баландошонаи истиқоматӣ корҳои сохтмонӣ тибқи нақша идома дошта, айни замон дар биноҳои Б В корҳои оҳану бетонӣ пурра ба итмом расидааст ва дар бинои Г бошад корҳои бетонрезӣ дар ошонаи 9 ва хишчинӣ дар ошонаҳои поёнӣ ҷараён дорад. сифати баланду мутобиқ ба талаботи меъёрҳои сохтмонӣ бунёд намудани иншоот дар назди масъулин ва кормандону дигар мутахассисон аз масъалаи муҳим ба шумор меравад. Ба ақидаи бунёдкорон ҳар иншооте ки сохта мешавад бояд барои садсолаҳо хизмат намудан пешбинӣ гардад. Аз ин лиҳоз бинокорон дар сохтмон маҳсулоти баландсифатро истифода мебаранд. маҳсулотҳое ки дар инҷа истифода шудааст маҳсулотҳои мисол ғиштӣ ва газаблок ва дигар маҳсулотҳое ҳаст ки аз дохили кишвар ва аз хориҷ ҳам истифода шуда истодааст. бо авҷи корҳои сохтмонӣ дар кишвар алалхусус биноҳои баландошонаи истиқоматӣ бо ҷойгиршавии марказҳои хизматрасонӣ дар ошонаҳои якум ва дуюм мушкилии норасоии ҷойҳои корӣ роҳи ҳалли хешро пайдо менамояд. зеро дар бунёди чунин биноҳои баландошонаи истиқоматӣ чандин нафар ба корҳои сохтмонӣ ҷалб карда мешаванд. айни замон дар сохтмони иншооти мазкур қариб 100 нафар шаҳрвандони мамлакат ҷалб шуданд. дар иншоот баробари корҳои муҳандисӣ ва обу корезӣ ҳамзамон таваққуфгоҳи дуқабата, майдончаи варзишӣ, ҷойи истироҳату фароғати кӯдакону калонсолон ва дигар шароити хуб ба нақша гирифта шудааст ки ҳамаи онҳо мутобиқи нақша дар муҳлати муайян шуда бо сатҳу сифати баланд ба итмом расонида мешаванд. айни замон тибқи консепсияи меъморӣ ва шаҳрсозии кӯчаи Садриддин Айнӣ ки дар доираи нақшаи генералии шаҳри Душанбе таҳия гардидааст, корҳои бунёдӣ дар иншооти баландошонаи истиқоматӣ бо маром ҷараён дорад ва пас аз мавриди истифода қарор гирифтани онҳо ба симои шаҳр зебогии дигар зам мегардад. илҳом Ализода, Наврӯзи Суннатуллоҳ барои барномаи иттилоотӣ таҳлилии 7 рӯз.